тасмими сафари навбатии гурӯҳи эҷодии телевизиони Баҳористон ба чанде аз ноҳияҳои дурдасти кишвар. мо дар даромадгоҳи шаҳри Ваҳдат қарор дорем. роҳат дар шоҳроҳҳои ҳамвору мунфаршуда ва чароғони шаҳрҳои ваҳдату норак то ба ванҷу дарвози меҳмоннавоз. дидани мӯъҷизаҳои табиати афсонавии бадахшони Тоҷикистон. маконҳои ҷолиби диққат. дар ин ҷо зира ба таври худрӯй ҳар сол мерӯяд. шоми ванҷу дарвоз. дараш маҳкам аст. барои чӣ? дар ай бо боёмунай. инҷо барои орд кардани гандум агар бигӯед хато мекунед. аз ҷону дилам салом модар. муаррифии наврасони соҳиби истеъдоду санъаткор. суҳбат бо хонандагони фаъоли озмуну олимпиадаҳои дохил ва берун аз кишвар. ин ҳама намоишҳои ҷолибу диданӣ рӯзҳои наздик дар шабакаи Баҳористон.